خطابи навбатии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон имсол бисёр ҳам аз нуқтаи назари иттилоъ ва маълумоту аз нуқтаи назари ташаббусҳо ва иқдомоти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои оянда бисёр пурбор ва таъсирбахш буд. Дар ҳақиқат эълон намудани 5-солаи рушди саноат дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ман фикр мекунам як қадами бисёр ҳам устувор дар татбиқи ҳадафи чоруми стратегии мамлакат, ормони миллии мо, яъне саноатикунонии бо суръати кишвар хоҳад буд. Агар дар мисоли вилояти Хатлон бигирем, бинед ба шарофати 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон танҳо дар 3 соли ахир дар вилоятамон зиёда аз 600 корхона ва коргоҳҳои саноатӣ бо таъсиси ҳазорҳо ҷойи кори доимӣ ва муваққатӣ бунёд шуданд, ки ин ҳам гӯем тақвият мебахшад иқтидори саноатӣ ва истеҳсолии вилояти Хатлонро ва ин як қадами бисёр ҳам ҷиддӣ буд ба самти иваз кардани маҳсулоте ки асосан аз хориҷи кишвар ворид мешуданд. Масалан цементро бинед, аллакай корхонаҳои саноатии цементбарории вилояти Хатлон маҳсулоти худашона ба хориҷи кишвар содир мекунанд, ки ин ҳам гӯем барои иқтисоди мамлакати мо бисёр судманд мебошад. Ҳамчунин боло бурдани маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, кормандони ниҳодҳои ҳарбӣ аз 1 январи соли 2022 низ як рӯйдоди бисёр фараҳбахш мебошад, зеро мо дар пасманзари он тазодҳое ки дар кишварҳои минтақаву ҳамсоя кишварҳои худамон мебинем, умуман дар ҷаҳони зудтағйирёбанда мебинем, имрӯз мустаҳкам кардани нерӯи ҳарбӣ, ҳавасманд кардани кормандони ҳамин мақомот бисёр ҳам қобили дастгирӣ мебошад ва то 25% зиёд шудани маоши кормандони ин мақомот аз нимсолаи дуюми соли 2022 то аз 20 то 25% боло рафтани маоши кормандони мақомотҳои давлатӣ, кормандони муассисаҳои буҷетӣ, омӯзгорон, кормандони соҳаи тиб низ барои боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани сифати таълиму тарбия, сифати хидматрасонӣ дар самтҳои гуногун ман фикр мекунам таконбахш хоҳад буд.